ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Тамошобинони азиз, хуш омадем ба канали мо. Тамошобинони азиз, имрӯз мо як қатор блогерзанҳо иқдом гирифтем ки баҳри шумо ҳунарҳои худро пешкаш кунем дар ин моҳи шарифи рамазон. Барое ки ин савол дар ҳар як хонадони мо ҳастае ки чӣ пазем, чӣ кунем авқотҳои ҳар хела барои ифтор. асосан дар ҳамин моҳи шарифи рамазон дар бегоҳӣ ҳар кас мехоҳад ки ҳар хела ширинӣ, таомҳои болаззат пешкаш кунад, омода созад. вақте ки дар ҳамин ютуба ё дар инстаграм дар ягон ҷо ягон сурати ҳамин пухтупазора мебинем ё ягон видео мебинем, чӣ қадр ҳавас мекунем ки ифтор дамурам амхали чизора тайёр кунем, чанд намуд мисол шириниву хӯрокҳои ҳар хелара, лекин наметонем. мутаассифона ҳар якеро мо тайёр карда, сабабе ки дар ифтор ҳамин камтарак мехӯрӣ, сер мекунӣ, ҳар рӯз хай мехоҳем ҳар хела боша дар менюи мо, лекин ҳамин дута сеташа мепазем, ба ҳамин худаш бо рӯзмонам бегаҳ мешава, успед намекунем. хай занако медонанд ки ҳаррӯза бо кору бори хона ҳастай, ай саҳар мехези ҳамин уборкаву бо ҳамин кӯдаку қатъи овора мешава. абед баъди абед ки сар мекунӣ авқота, успедам намекунӣ ки чанд намуд хӯрок омодасозӣ. имрӯз тамошобинони азиз, ман баҳри шумо уйгурский лагман тайёр мекунам. тамошо кунем, бо мо бошен то охири видеора. дар ҳамин зуволаи уйгурский лагманаш як тухм мерава, камтар об мерава, як стакан об, тухм, намак ва орд. мо золара мегирем 15 минут 20 минут мемонем камтар рӯ бигира. баъд амхе равған мешакем. дидестен чӣ хел ма тайёр кардистам, тунук мекунем, мебурем, равған мешакем. ҳар якташа анами хел тайёр мекунем. тамошобинони азиз, уқа кори қинам нестай. ҳамин якум бор карданда камтар қин метава, ба остоста вақте ки дастат ки рост мешава, хиёлам ки осонай. бо дастӣ ки худат кунӣ ва бо бениҳоят лаззаташ ба мазза мебиёяд. ҳастаи магазинода мефурӯшанд амхалӣ, лекин чӣ хел ки на тухм дорад золаи хумон, забзарди хушрӯ мебиёяд. ини магазин иқа зарди хушрӯ нестай. ман рафтам, сафед метова дар магазини пешхона дидам, гуфтам худам тайёр мекунам. дидам уқа тайёр куниш қин нестай, осонай. иҷода барои зирбакша гирифтем инамха картошка, карам, наход болгарский, сабзӣ, пиёз, гӯшт ва якта чеснокозе ки баҳорай мода чеснокҳои ҳамхе свежи биромадагие. ман хостам ки аз чеснок истифода барам, чесноки свежи. агар ки набошад чесноки свежи, метонен чеснокҳое ки хали қоқ шуда истодагиш айвай истифода барен. ана иҷода бо соевии соус меравад дар зирбакаш. аввал мо равған меандозем, 2 кавлез равған меандозем. бояд зирбак дар равғанаш бисёр боша. инҷа ман тайёр кардам лагмана, мемонам болоша салафан мепӯшонам, меиста то зирбак тайёр шуданам. зирбак тайёр шуд, иёра якта баъд обда меҷӯшонам. ранги макарона чӣ хел мепазанд дар об, ҳамин хел ман меҷӯшонам, мепаза. сарш кардем ина гӯшта андохтам, гӯшт ки жарид мешавад. баъд якум ман камтар гӯшта сирх кардам, чеснока меандозам ки то ки таъми ҳамин лаззати равғана чӣ қадр бомазза мекунада чеснок. анам хел чеснока меандозем, якта ҳамаи чизи ҳамин резакадагиё ма меандозам, то ки бисёри баъд хали сирхи баъд нашавад. тез андохта кофтан мегирем. ҳамин уйгурский лагман секреташ дар чие ки бисёри баъд сирх намекунем. камаки ҳамия тафт додаву ҳамаи чиза якта андохтан мегирем. бо мо бошен дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед. رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان
يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله في أولك رحمة وفي وسطك مغفرة وفي آخرك عتق من النار رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان иҷа бо пирашкӣ кардам дӯстони азиз, ҳама ҷӯша сиёмка карданда успед накардам. Иҷада лагмана тайёр кардам, мебардорем ҳозир зирбакша пухта лагмана ҷӯшондем, ранги макаронборӣ дар оби хунук тар кардамша, баъд дар лаган гирифтумша. Ана иҷа ҳамаи зирбаки ки тайёршудагимона бардоштам. Камтар боша бо зелен мекунем ки ҳам таъмаш болаззат меша, ҳам видшам хушрӯ мешава. Лагмана уйгурский лагмана, тамошобинони азиз, дар ҳамин моҳи шарифи рамазон тайёрӣ мебинӣ. 2-3 соатча дар ҳамин кухни пухтупаз дорем. Бо файзу баракати моҳи шарифи рамазон дигарай дӯстони азиз ҳамиқа тайёр мекунӣ. ҳамаи ира успедам мехӯриву сер мекунӣ. Чанқа ки тайёр кардӣ зиёдтӣ мекуна, барое ки мо ҳавас карда бисёр чӣ мепазем, лекин ҳамаи ира хӯрда наметонем. дӯстони азиз, пирашкира ма пухтам дар алови на баланд на паст, барое ки ҳама метавона пирашки пухтана, камтарам боша. хайда навор гирифтум тарзи печонданша. иҷа боша ма печен тайёр дорам, печени резонак, анам хеле якта маргарини сиёҳ мерава, шоколадни маргарин, баъд 1 дона тухм, разрехлитель 1 қошуқча, 150 грамм шакар ба орд. Амихе ба чашм мебинӣ ки чанқа ки дар кор боша ордша. баъд ма 2 қошуқи дига асал андохтагиам. тамошо кунед дӯстони азиз, печени бениҳоят резона ки бо лаззат мебиёя. ҳамаша ба ҳамин хел даст мекунем, бе миксер дар кор нестай.
تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي شمال مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. ина тамошобинони азиз песочни печени моам тайёр шуд дар 200 дараҷа пухтам ша чандшам хема худам гирда кардам ки чихе мебиёя я ҳисоби ки мисол яхел одамон надоран ҳами қолабакое ки ҳар хела печони шава интересни барои нами звёздочка ягон хел сердечка ман хе просто кулулача кардам чандшава мондагишам хе чоркунҷа буридам. Аки чоркунҷа осонакай ҳам тез мебриша ҳам мисол қолаб набоша як роҳи осони дига маззаш неким ранги вай торти мидови омадагия торти мидове ки камтар сахтарак беҳад ба мазза омадагия мидови печени мешаи. дӯстони азиз тайёр кунем пушаймон намешавен. дар комментария силкаҳои ҳами блогерзанҳои тоҷика мемонам даромада тамошо кунем бо видеоҳои ҷолиб доранд ҳар як влогое ки шавқовар баҳри шумо пешкаш кардагианд. дӯстони азиз ба ҳамин влога ба охир мерасонам. сарбаланду хонаобод бошед то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.